гарчанде алоқамандони зиёди соҳаи сохтмону меъмориро писарон ташкил медиҳанд, вале наметавон гуфт ки аз ин соҳа духтарон дуранду ҳеҷ шавқе надоранд. агар шумораи онҳо кам ҳам бошад, вале онҳо тасодуфан интихоби ин касбро накарданду баръакс дӯстдори асили ин соҳа ба ҳисоб мераванд. рамзияи рустамбек аллакай хаткунандаи факултаи сохтмон ва меъморӣ буда муаллифи чанд лоиҳаи биною иншоот мебошад. ӯро пеш аз ҳама дӯстдоштани зебоӣ ва бунёдкорӣ ба ин ҷода ҷалб намудааст. қонунҳои асосие ки муносибати соҳаи меъмориро ташкил медиҳанд, ин конститутсияи ҷумҳурии Точикистон ва кодекси шаҳрсозӣ мебошад ва ҳуҷҷатҳои асосие ки дар лоиҳакашии сохтмонӣ ва меъморӣ истифода бурда мешавад, асосан ду ҳуҷҷат ҳастанд: ҳуҷҷати меъёрӣ ва ҳуқуқӣ ва ҳуҷҷати меъёрӣ ва техникӣ. ва ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ва ҳуқуқӣ асосан кодекси шаҳрсозӣ дохил мешавад. ва ҳуҷҷатҳои меъёри техникӣ бошад, ин меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ, меъёру қоидаҳои сохтмон ва меъёру қоидаҳои байнидавлатӣ дохил мешаванд. асосан ман бо хоҳиш худам ба ин донишгоҳ ва ба ин ихтисоси худ омадаам. ба ман ин ихтисос хеле маъқул аст. дар ин 4 соли таҳсили худ ман бисёр чизҳоро аз худ намудам. асосан лоиҳакашӣ дар айни ҳол барои мо хеле осонтар низ шудааст. масалан, мо метавонем аз барномаҳои компютерӣ истифода бурда лоиҳаи худро зудтар кашем. дар донишгоҳи мо ҳарчанд духтарон кам аст, вале ман ба қаддори ҳамкурсони худ, яъне ҳамсабақони худ дар ин ҷо таҳсил намуда ва хеле ифтихор мекунам ки дар ин донишгоҳ таҳсил менамоям. асосан ба ман ин биноҳо, тарзи сохтани онҳо хеле аҷиб буд, ки чӣ тавр онҳоро месозанд ва ба ман ин маро водор кард ки ба ин донишгоҳ дохил шавам. ба ман ин донишгоҳ хеле писанд аст. асосан ин ки чӣ тавр биноҳоро месозанд, ба онҳо шаклҳои гуногун медиҳанд. ин хеле диққатҷалбкунанда аст аз назари ман. ҷорӣ кардани илм дар амалия имкон медиҳад ки бартарият ва натиҷаҳо назаррас бошад. ҳамин гуна бояд мутахассисон баъди таҳсил дар зинаи бакалаврӣ пайи омӯзиши дигар синаҳои таҳсилот ҷалб шаванд ва бештар ба корҳои илмӣ тадқиқотӣ машғул шаванд. барои лоиҳакашӣ намудани як бино бояд тамоми меъёру қоидаҳоро донӣ, яъне риоя кунӣ вобаста ба масалан шароити хоси ҷумҳурии мо. ин тақаи зилзиланок мебошад, релиф мураккаб дорад, иқлими гарм дорад ва вобаста ба ин яъне мо тарҳрези биноро менамоем, яъне чӣ гуна ба ҳамон минтақа бояд бинои мо хос бошад. вақте ки илм бо амалия робита надорад, аллакай натиҷаи онро, яъне ки натиҷаи ҳосили маҳсули дастро дидан бисёр душвор аст. амин ҳамкорӣ бо комитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мо имконият медиҳад ки боз ҳам татбиқи натиҷаҳои корҳои илмии худро дар амал ҷорӣ намоем. мо аллакай дар ҳамин 4 соли таҳсили донишгоҳ мо лоиҳакашӣ кардаем биноҳои камошона, баландошона, биноҳои саноатӣ. аз он ҷумла лоиҳаҳое ки ман кардам, аллакай баъзе онҳо сохта шуда. лоиҳае ки ман пешниҳод кардам, бинои баландошона ки 9 ошёна иборат аз 90 манзил мебошад ва дар он ҷо бошад ман аз меъёри қоидаҳои сохтмонӣ, меъёри қоидаҳои шаҳрсозӣ истифода бурдем. аллакай мо вайро бо охир расондем. ҳар як бинои баландошёнае ки имрӯз бунёд мешавад, тибқи меъёру қоидаҳои сохтмонӣ истифодабарии он барои 100 сол пешбинӣ шудааст. ҳамин гуна дар асоси меъёру қоидаҳои сохтмонӣ бунёд шудани дилхоҳ биною иншоот аз масъалаҳои муҳими соҳа ба ҳисоб меравад, ки бояд масъулин ба ин самт бештар диққати ҷиддӣ диҳанд. барои офаридани лоиҳаи як бино чанд марҳала тай мешавад ва дар он иштироки чанд нафар мутахассис ҳатмист. дар лоиҳакашӣ пеш аз ҳама корҳои пеш аз лоиҳавӣ, яъне ки тадқиқотҳои ҷустуҷӯи геологиву геодезӣ вуҷуд доранд. яъне ки баъди оне ки мавзеи сохтмон муайян карда мешавад, ҳатман лоиҳакаш мутахассис бояд ҳолатҳои табиию иқлимии онро донад. яъне ки қисми хокҳои замин, ҷойгиршавии обҳои зиризаминӣ, зилзиланокии маҳалли сохтмон, иқлим, яъне ки ҳарорати тобистона ва зимистона, яъне ки дар маҷмӯъ тамоми омилҳо омӯхта шуда баъдан, яъне ки ҳамчун маълумоти ибтидоӣ барои таҳияи лоиҳа баъд истифода бурда мешавад. раванди лоиҳакашӣ ин як раванди мураккаби оғози иморатсозӣ, шаҳрсозӣ ба ҳисоб меравад, чунки ягон бинову иншоот бе таҳияи лоиҳа сохта намешавад ва истифода бурда намешавад. аз ин лиҳоз дар омодасозии лоиҳа
як мутахассис наметавонад ки корро ба анҷом расонад. Барои мисол, агар лоиҳаи хурдтарин бинои хурдтарин бинои иstiqomati якгошона бошад, аз меъмор сар карда, яъне ки қисми меъмории онро ба анҷом мерасонад, қисми конструксияро мутахассисони соҳаи конструксиякунонии бино анҷом мерасонад, қисми таъмини барқ, таъмини гармӣ, таъмини об, таъмини шабакаҳои муҳандисии пастшиддат, яъне тамоми ҳамин ҷабҳаҳои лоиҳа аз тарафи мутахассисон иҷро карда мешавад ва дар таҳия як лоиҳаи хурдтарин зиёда аз 4 мутахассис дар робита бо якдигар бояд иштирок намоянд ва лоиҳаро барои сохтмон пешниҳод намоянд. алоқамандони соҳа дар асоси дониши аз худ карда иброз медоранд ки ҳангоми тарҳрезии дилхоҳ лоиҳа талаботи зеринро ҳатман бояд ба назар гирифт. ҳар як лоиҳакаш бояд пеш аз лоиҳакашӣ 4 талабота ба инобат гирад. Ин якум талабот талаботи функсионалӣ, дуюм талабот талаботи техникию технологӣ, сеюм талабот талаботи меъморӣ бадеӣ, чорум талабот талаботи иқтисодӣ мебошад. Ба талаботи функсионалӣ ҳамин дохил мешавад ки амон бино чӣ функсияро иҷро мекунад. Бино ё бинои истиқоматӣ мешаванд, ҷамъиятӣ мешаванд, бинои саноатӣ мешаванд, ҳамон вобаста ба талабот чӣ функсияро иҷро мекунад гуфтад, ҳамина дар назар доранд. Талаботи техникию технологиш бошад, ба ин талабот дохил мешаванд ҳамон раванди ҳамин техникаву технологии кунонии ҳамон бино дар шароити мақсад ба замонавӣ мутобиқ кардани ҳамон бино ва ба талаботи меъморӣ дохил мешавад. намои бинои истиқоматӣ аз намои бинои саноатӣ фарқкунанда мебошанд. Аз ҷиҳати ранг бошад, аз ҷиҳати намо, тарҳ аз якдигар бо куллӣ фарқ менамоянд. Ва талаботи иқтисодиш бошад, ба ин талабот дохил мешавад. Ҳар як лоиҳакаш бояд лоиҳакашӣ кунад, дар ҳамин давом бояд вай талаботи иқтисодиро ба инобат гирад ки нархаш барои одамон дастрас бошад. донишҷӯёни факултети сохтмон ва меъморӣ ҳам дар раванди таълим ва ҳам дар ҷараёни корҳои илмӣ тадқиқотӣ аз озмоишгоҳи физикаи сохтмонӣ васеъ истифода мебаранд. дар озмоишгоҳ дар раванди таълим аз он ҷумла корҳои озмоишӣ зерин якумин муайян намудани ҳарорат ва намнокии нисбӣ нуқтаи шабнам дар ҳуҷраҳои биноҳои шаҳрвандӣ гузаронида мешавад. Ин кор ба воситаи таҷҳизот ин психрометри аспиратсионӣ асмана ном дорад ки ин асбоб тақрибан солҳои 70-уми асри гузашта ихтироъ шудааст. Асбоб дар ҳолати коршоямӣ қарор дорад. Дар баробари ҳамин психрометр мо боз бо асбоби замонавӣ дорем ки ном дорад тесто 610, яъне ки дар раванди таълим бевосита бо донишҷӯён ин гузаронида мешавад. Функсияш намнокӣ ва ҳарорати ҳуҷраро мегирад. Инчунин намнокӣ ва ҳарорати вобаста аз ҳамон намнокӣ ва ҳарорати ҳуҷра, намнокӣ ва ҳарорати нуқтаи шабнам мегӯем. Агар ки аҳамият дода бошед, як проблема пайдо шудагӣ аст. Дар ҳамин биноҳо дар деворҳои беруна ё ки дар кунҷошу як намнокӣ, як рангҳои ҳархела пайдо мешавад. Барои ҳамона муайян кардан ҳолати ҳамон конструксияро мо ҳамин корро мегузаронем. Инчунин дар озмоишгоҳ мо дар раванди кор масъалаи дигаре ки дида мебароем ин гузарондани гармӣ бо воситаи конструксияи иҳотавӣ. Дар ҳақиқат вақте ки мо ҳамин корро мушоҳида мекунем мебинем ки бисёртар мо бачаҳои қатъӣ барои дақиқ муайян шудани ин вақте ки ҳарорати ҳавои беруна махсусан моҳи декабр ё ки моҳи январ вақте ки ҳаво сард мешавад, ҳарорат паст мешавад, минус мешавад, мо бо воситаи ҳамин асбобҳо мисол тепловизор ҳаст, тепловизор дорем, тепловизор флир TG 165 мо мебинем. Дар ҳамин ҷа диаграммаҳошам яъне ки дар суратам кадом қисми конструксия вақте ки гармиро хориҷ мекунад рангҳои баланд, махсусан рангҳои сурхати нишон медиҳад. Яъне ки ба воситаи ҳамин асбобҳо ки ин асбобҳо дар ҳақиқат асбобҳои замонавӣ ҳастанд. инҷа ду намуди ҳамин асбобҳо ҳардуш ин тепловизор флир, ин тепловизор унит ки ино ҳам замонавӣ ҳастанд. Бевосита на ин ки устодо, коромӯзо, унвонҷӯ, балки худи донишҷӯи мо ҳамина албатта дар асоси ҳамон тартиби дохилӣ бурда кори озмоишиша мегузаронад. Ва мо дар натиҷаи тадқиқот муайян мекунем ки ба воситаи кадом қисмати девор ё ин ки пайвастшавии девор ё ин ки пайвастшавии девор бо тиреза чӣ гуна энергия, яъне гармӣ чӣ хел хориҷ мешавад. Ва аллакай мо ин дар як намуди тадқиқот мешавад. Мебинем ки ҳамин ҷа гармӣ мегузарад, мо метавонем ки уна чӣ кор кунем? Дар раванди таъмир кардан бартараф созем.
дар асоси меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ бояд ҳар як бино ё ин ки ҳуҷраҳои бино дар як рӯз ба миқдори 2-2.5 соат бояд нури офтобро ба худ гирад. мутахассисон таъкид мекунанд ки тибқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозии Тоҷикистон бояд масофа байни биноҳои 2-3 ошёнаи ҳамшафат на кам аз 15 метр бошад. инчунин байни ду бинои 16 ошёна масофа 20 метр ва биноҳои ҳамшавати 17 ошёна масофа 30 метр андозагирӣ карда шудааст ки он бояд дар амал татбиқ шавад. дар сурати риоя накардани масофаи байни биноҳо шуои офтоб дохили бино намегардед ки ин ба саломатии инсон зарар мерасонад. дар озмоишгоҳи мазкур ин кор тавассути асбоби махсус, инсталлятор, офтоби сунъӣ ва амсилаи маҳал ё шаҳрак анҷом дода мешавад. дар баробари ин мо дигар намуди асбоб дорем, термометр дорем. Ба воситаи термометр мо муайян мекунем, яъне ки ҳарорат дар сатҳи конструксияи ётавӣ, ҳарорат ҳамин нуқтаи дар кӯраро мо зер мекунем. ин мушоҳида мекунад, нишон метиҳад ки яъне ки дар сатҳи конструксияи ётавӣ ҳарорат ба ҳамин қадар градус Селсия рост мебиёяд. инчунин боз мо анализаторро дорем ки ба воситаи анализаторро нишон дода метавонем ки яъне ки дар ҳамин дохил чӣ қадар мисол кадом намуди газҳо аз он ҷумла гази карбон мисол чанд фоиза ташкил медиҳад. дигар коре ки мо анҷом мерасонем дар ин озмоишгоҳ ин муайян намудани садомуҳофизӣ ва садогузаронӣ миёна деворҳо ва деворҳои худбардор дар биноҳо мебошад. тарзи яъне ки муайян намудани масоҳати тирезаҳои равшанигузарон чӣ аз паҳлӯ бошад, чӣ аз боло бошад, дар ҳамин озмоишгоҳ ҳам ба тариқи амалӣ ва ҳам ба тариқи назариявӣ мо муайян мекунем. дар инҷа мо дар гумбази сунъии осмон як намуди бинои истеҳсолӣ аз сабаби оне ки бинои истеҳсолӣ равоқаш калонтар аст нисбати биноҳои шаҳрвандӣ, мо барои дарки бачаҳо ҳамин бинои истеҳсолиро мисол овардагӣ ҳастем. дар инҷа мо нишон додагием ки чӣ гуна мисол дар озмоишгоҳ муайян карда мешавад коэффисиенти равшанокии табиӣ дар бинои истеҳсолӣ. албатта вобаста аз дараҷаи биниши корӣ, дараҷаҳои гуногуни кор аст, истеҳсолот гуногун аст дараҷаҳои кориш. бинобар ин инҷа мо якта биноро барои мисол овардагӣ ҳастем, пайваст кардагим бо люксиметр, бо фотоэлементҳо, бо галванометр ва дар ин гумбази сунъии осмон, яъне дар ҳолати табиӣ нур, рӯшноӣ чӣ гуна мерасад ба биное ки мо дар сохта истодем. ина мо дар ҳолати озмоишӣ дистем. ҳамин кор мо дар ҳолати амалӣ ҳам албатта карда метавонем. воқеан маҳсули эҷоди меъмор бояд дар рӯи аксу авроқ наистода баръакс дар амал татбиқ шаванд ва ҳосили дасти меъмор истифодаи дигарон қарор гирад. шахсе ки соҳаи бунёдкории меъмориро пеша мекунад, ин интихоби беҳтарин он ба ҳисоб меравад, чунки дар тамоми ҷаҳон яке аз ҷабҳаҳои рушди иқтисодиёти тамоми ҷаҳон новобаста аст формати сиёсии он, ин худи шаҳрсозӣ ба ҳисоб меравад, яъне ки баҳодиҳӣ ба сатҳи тараққиёти дунё аз нуқтаи назари меъморӣ баҳо дода мешавад. бисёр шахсон меъмориро ҳамчун санъат дарк менамоянд. албатта меъморӣ низ яке аз санъатҳо аст, фақат меъморӣ санъати тасвирӣ набуда санъати созандагӣ бунёдкорӣ аст, яъне ки меъмор ҳамон ҳолат худро меъмор ҳис карда метавонад ки лоиҳаи вай дар девор овехта нашуда, балки дар воқеъ сохта мешавад, яъне ки ӯ метавонад маҳсули худро дар бинову иншоот бинад ва ин бинову иншоот аз тарафи сокинон, аз тарафи одамон истифода карда шавад. касбӣ будан дар ин соҳа асоси рушд ва муваффақият ба ҳисоб меравад.